алейкум, бардор, лайкора бизанед. Любой телефон овардагим шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор. Ина, бардоро, Samsung Galaxy S23 Ultra, S23 Ultra нархиш 1500 сомон. Ина, апай ҷонона гуфти, iPhone S23 Ultra камера кин. S23 Ultra нархиш 1500 сомон, ду донаш мондагиай. Кадомтон бихаред, ҳамин нархҳоро, доставка бепулай. Ё копия люкс ай, дем сотай, сотой зужай. Мисол, чи хеле телефон Россия да, вообще ҳеч намекунӣ. Телефон Россия 1500 сомон, доставкаш бепулай, бардоро. Ҳамин нархҳода 25 шаҳр нои вилоят Хатлон айшоти мо доставка бепулай, бардоро. Кадом ай шаҳри Душанбе, ай шаҳри Ваҳдат, ай шаҳри Кулоб занг мезанед, шумо телефон метаҳед, болош сум метаҳед. Алишида, бардоро, Қирғами, шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини Сабон би, бозори Фаровонда, бардоро, точка бозори Фаровонда, дукони 121, дукони 121, уҷа шогирдомай, бардоро. Бозори Фаровон, дукони 121, бозори Фаровони Қирғам, бардоро. Лайкора бизанед, ҳами пол бикафони Инстаграм, Тикток, Ютуба, магазини Акай Исмон телефон харид бин, бардоро, марҳамат. На, любой наму телефон ҳаста, оптовия, магазини Акай Исмон. Алиш болоштум, кадом ай шаҳри Ваҳдат, ай шаҳри Кулоб, ай Данғара, ай Раюду, бардоро, занг мезанед, шумо телефон метаҳед, болоштум метаҳед. Алишида, бардоро, ай пеш гап мезанем. Қирған, магазини Сабҳон мен ай пеш гап мезанам, бардоро. Ина, марҳамат, любой наму телефон ҳаста. Чақчақ кунед, лайкора бизанед, ҳамин ҷои ма.